Гуфтан агар мо ин бачаро битим хона мекушам. Ҳам қавти бобити шуд. Дӯстони азиз, айни замон дар ҳамин маҳфили бародар иштирок дорем. Медонӣ ки мебарам барои ту Зафар ҷон. Салом алейкум дӯстони азиз, кадомеде ки билетҳои арзон дар кора, маълумот ба WhatsApp авакасаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзонай ва боваринок аст. Ассалому алайкум дӯстони азиз, айни замон мо дар як маърака ҳузур дорем. Рости гап, мо нафаҳмидем ки бо дар ин маърака мо ҳамроҳи устодо вомехӯрем. Мана бобои Мерган, акаи Зафар ва ногуфта намонад ҳофизаи анамин маърака тӯй бо манижабоно муҳайёбоно якҷо омадем, гуфтем маҳфил обод кунем, некем хурсанд шудем, устодоро дидем. Наз омадем устод. Сарбаланд бошед, сарбаланд бошед. Анко хаймо мусафед шидиги. Мада фарқ надора устод аст меоем. Чақон чақон меоем ки туй чанд соат давом мекунад. Ана ки дар у туй иштирок мекунад, не ки ҳофизаш кия, иш фарқ дорад. Иш бояд бидонам. Ҳофизаш кия устод, ҳофизаш, ҳофизаш кия? Ҳам қавти бобити шидиги. Ё набераҳо мешаванд. Ҳарчи фикр накунед, набераҳо мешаванд. Ин набераҳакҳои азизам дума ай парвардигор талаб дорам ки ба қуллаҳои баландтарини санъат барасанд. Омин. Ана ҳами красавчик воре фарзандакҳои паҳлавон ба дунё биёранд. Не, акаи Зафарам чанд бор гуфта ки ман як каса мегирим, як каса мегирим, аммо воқеа хеле нақл кунад зур мешада. Гуфта агар ҳаваи мада тиям. Гуфта чанд духтар арим хуш. Гуфти ку чанд бор гуфта, у маърака гуфти. Даври зангирим да. Даври зангирим чӣ гап шуда нақл кунад? Чанд духтар арим. Ягон духтар нагирифташа. Не, ту ҳоло боби гӯшко чӣ хеле гуфтаги. Нагирифташа ягон духтар. Чанд духтар арим хуш қирим мекунад. Чӣ хеле чанд духтар арим хуш қирим мекушт. Охоли чанд таш хостгорӣ рафтем? Гуфтан агар мо ин бачаро битим хона мекушам. Исфандиёр боз чӣ он дорӣ ту? Хом буд. Сер хизмат бедор кардам. Дӯстон азиз, зинда бошед, саломат бошед. Рости гап хурсанд шудем, устодоро дидем. Ран дан дан дан. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, айни замон дар ҳамин маҳфили бародар иштирок дорем. Ҷон шоҳ арӯс тӯй муборак бошади. Омаде меҳмони мо, меҳмони мо хуш омаде. Омаде меҳмони мо, меҳмони мо хуш омаде. Омаде меҳмони мо, меҳмони мо хуш омаде. Ай меҳмон боло намеравӣ ту, намехонӣ ту. Саломат бошед. Бобои Мерган аз суруди чӣ мехонад? Алам суруди барои кампираш хондаги ҳавай мехонад. Бобоҷон биё, кадом суруд аст? Мо ҳам лубой чӣ мехондагимон дар ҳаққи кампиро ай. Дар ҳаққи кампир суруд дар ҳаққи духтаракҳои ҷавон бихонем. Таралай лай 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 лай, таралай лай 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 лай, таралай лай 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 лай. Биё ту қаҳротамон, кампир ҷони ҷони ҷон, биё ту қаҳротамон. Медонӣ ки мебара барои ту Мерган ҷон, медонӣ ки мебара барои ту Зафар ҷон. Ахир дарди дилшо гуфт. Хола туи писарат, хеш табор бабарат, то ба туи дигарат Худоҷон нигаҳбони сарат, то ба туи дигарат Худоҷон нигаҳбони сарат. Хола туи писарат, хеш табор бабарат, хола туи писарат, хеш табор бабарат, то ба туи дигарат Худоҷон нигаҳбони сарат, то ба туи дигарат Худоҷон нигаҳбони сарат. Раҳмат.